даври навбатии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман рӯз аз рӯз наздик мегардад ва иштирокчиёнаш барои ғолиб омадан дар ин давр омодагии ҷиддӣ мебинанд. барои аксари иштирокчиён маҳорати худро нишон додан каме ҳаяҷоновар аст, зеро онҳо бори аввал маҳорату санъати худро нишон медиҳанду худро муаррифӣ мекунанд. робия бобоева азбаски санъати навозандагиву сарояндагӣ надошт, орзу мекард ки дар ҷодаи интихоб кардааш, яъне санъати расомӣ, ӯ тавонад орзуҳояшро амалӣ созад. ман тӯли 3 сол аст ки дар ҳамин маҳфили расомӣ ба номи Саид Ҳамроев яке аз онҳо мебошам ва дар тӯли ин 3 сол ман дар озмунҳои зиёда иштирок кардам, соҳиби 5 диплом гаштам аз қабили озмунҳои расоми Навраз, Тоҷикистон ватани азизи ман. соли дуюм аст ки дар озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман иштирок мебарзам. дар соли якум то даври ҷумҳуриявӣ рафтам, аммо соҳиби ҷо нагаштам ва ман аз онҳо роҳафтода нестам ва боз кӯшиш карда истодам ки дар ин сол ҳам дар ин озмун иштирок мекунам. аз муассисаи давлатии мактаби санъати бачагонаи ба номи Саид Ҳамроеви шаҳри Ҳисор мисли ин ҷавондухтари ҳунарманду ҳунардӯстдор кам нестанд ҷавононе ки маҳорати худро муаррифӣ мекунанд ва айни ҳол онҳо аз рӯи номинатсияҳои интихоб кардаашон дар озмун омодагӣ мебинанд. солҳои тӯлонӣ аст ки шогирдои бисёр бировардем. як чанд намуд шогирдомон ҳамаи намуди корҳо ба рафта соҳиб шуданду ҳозираш ба манамин навор гирифтем. мана як шогирди беҳтарини нағзе гӯем мо робия бобоева мебошад. робияхон вақте омада буд маълум буд ки истеъдод мебаромадаин. мо бовари комил доштам, барое ки корҳои аввалаи кардагиш ба назар мерасидагӣ буду. камакак камбутӣ дар инҷа чӣ буд ки қонуну қоидаи нозукие ки дар ҳамин шӯъбаи расомӣ омӯхта мешавад, ҳамин чизое надошт. ҳамина ёд додем. баъди дар муддати кӯтоҳ ҳамин чизоро тез соҳиб шуда гирифт. ман вақте ки фаҳмонда мешавад ягон мавзӯъ гирифта мешавем ё мавзӯъ дода мешавем, бисёр гап намезанам, камакак мефаҳмонам, ин дарав ай худ мекунад. робия фаҳмишаш нисбат ба дигар хонандаҳои омадагӣ фарқ мекунад. ҷидду ҷаҳди ҷавонон бар он равона гаштааст ки дар пайроҳаи интихоб кардаашон худро миёни рақибонашон санҷанд ва бо ин амал истеъдодашонро боз ҳам такмил диҳанд ва дар оянда касбу кореро баҳри пешбурди зиндагиву Тоҷикистони азизамон интихоб кунанд то дар он муваффақ бошанд.